Ҳавои сарҳадӣ гурӯҳи байни ҳукуматӣ фаъолият доранд. Барои тасдиқи чунин воқеият бояд қарорҳои дар сатҳи муносиб шавад, яъне бо имзои соҳишнома. Ягон соҳишнома оли ба имзо расонидашудагӣ нест, фақат гуфтушунид идома дорад ва намояндагони вазорат низ дар он ҳастанд. Якумаш ки мо ҷавоб баён кардагӣ нестем, мо изҳороти худро кардагӣ ҳастем. Санади мустақил аст ва вобаста ба тамоми амалҳое ки вақтҳои охир шуда истодааст аз ҷониби ҳизб, дархостҳои зиёд мо изҳороти худро кардем. Гуфтан он ки ҳизб бе ягон маъмуният, бе ягон маъмул фаъолият кардааст, инро ҳам мо гуфтан наметавонем, барои ки мо ҳар сол лоақал яктаги огоҳинома ба ҳизб медодем. оне ки мо онро чӣ гӯем реклама намекардем, фош намекардем, вақтоки ҳизб оид ба ин масъала ягон нуқтае дар ҳафтаномаи худашон намегӯяд, маъно онро надорад ки ин ҳизб бе ягон проблема, бе ягон қонуншиканӣ фаъолият кардааст. мо айни ҳол омӯхта истем гуфтан ки муносибати мо, ман дар назар дорам вазорати адлияро ба ин масъала ки куллан иваз шудаасту фармошӣ аст, инам шумо гуфта наметавонед, барои ки вазифаи вазорат назорати фаъолияти тамоми мақомотҳои тамоми иттиҳодияи ҷамъиятӣ ва ҷумҳурии сиёсӣ мебошад. Дар доираи ваколатҳои худ мо чораандешӣ мекунем, муносибат мекунем бо ҳам ҳизбҳои сиёсӣ, бо ҳам иттиҳодияи ҷамъиятӣ.